дуруди бепоён дӯстони азиз, он нафарое ки бо канали мо пайваст шуданд. Мо имрӯз салат кардем. аз аввал то охир ролика тамошо кунед. осон, арзон, фоиданок. ва он нафарое ки мехоҳанд хароб шаванд бегаи ё ба ҷои хӯрокам хеле салат хӯред, аз се чизак тайёр мешавад. лимон, анам хеле капуст, агар хеле капуст набоша хуриш мегем дар Тоҷикистон, барги салат ва бодиринг. тамом. касе ки мехоҳад помидор медоза, чеснок, дигару дигар. бо мо бошед то ба охир тамошо кунед. дӯстони азиз, ин салати мо аз се намуд ингредиент бугӯем ва маҳсулот тайёр мешавад. осон аст, арзон аст ва ба саломатӣ хеле фоиданок аст. он нафарое ки мехоҳанд хароб шаванд, марҳамат аз салати мо истифода баред. ҳар бегоҳ чунин салат тайёр кунед. як дона лимон дар кор, як дона бодиринг ва чунин карам. ана хеле карам дар олмон хеле зиёд аст. шумо метавонед ки хуриш ҳаст ку салат дар Тоҷикистон, ура истифода баред. бози мо аввал ина бо даст майда реза мекунем, мумкин нест бо корча, чунки ҳамаи витаминош парида меравад. акнун навбати капуста. азиз, тавре ки гуфтем, ина мо бо даст мекунем, яъне ки ҳамаша мо бо даст мекунем дӯстои азиз, барои он ки тавре ки ҳами одамое ки ҳами салата мекунанд ва духтуро мегӯянд ки ҳамаи витаминаш меравад. ба ҳамон хотир мо инро ба даст мекунем, ба корча хеле вай мекунем. бисёр як салати зура барои харобшавӣ бисёр хуба. акнун чӣ кор мекунем? акнун мо бодиринга мекунем. дӯстои азиз, нигоҳ кунем. шумо метавонед бодиринга пӯст канем, мехоҳед намехоҳед пӯст намекунем. инайхе мекунем. яъне ки касе ки мехоҳад чеснок медоза. ҳозир коронавирус омадагия, барои саломатитон фоида дорад. хоҳед редиска медозед, хоҳед помидор медозед, хоҳед болгарӣ медозед. дӯстои азиз, вобаста ба вайхтон, табу вайхтон. нигоҳ кунед. акнун чӣ кор мекунем? лимонайхе мекунем. аввал камтар намак мерезем. ин бисёр як салати осонака. намака рехтем. акл лимона шикоф мекунем ва бои лимон мерезем. тамом. салати мо тайёр шуд дӯстои азиз. титон бегаҳиё бихӯре, хароб мешавед. бо мо бошед. худо нигаҳбонтон.